агар шахсан шумо дар мақоми визадиҳӣ кор мекардед, ба киҳо виза медодед ва ба киҳо намедодед? ҳозир ҳамада подряд медодум, мегуфтум агар хато мешид. Ин хато барое ки ин как бы подлизагӣ мешад. То не ки агар ман вай вазифада мешидум, ман ҳамун шахсиятҳоеро файруд мекардум ки нангу номуси тоҷик. Тоҷик ки мо кием тоҷико омада дар инҷа мақсад каме бошад барои кати байрақ бардоштану майкаи тоҷикистона пӯшида гаштан не, кирдор рафтор кати омада инҷа ҳамчун намуна гардад, ҳамнода ма виза медодам. ихене подряд ҳамада не. Масалан ҳаст одамои бое ки да ман виза медонум ки вай бой аст, инҷа ки омад не як фоидаш мераса, не як зараруш, вай вообще намедодум. Мақсад як деҳқонеам меовардум ки ай тарзи гапзанишу, ай тарзи рафтораш маълум ки вай одам инҷа ки омад ягон кас да зараруш намераса, вай ягон кас масалан тоҷик ки гуфт гӯяд ки бародар ту хато кардисти, манум тоҷик. Масалан тош самаям агар ҳатто ба фикрам Муҳаммад Али пеш аз ислома мусулмония қабул карданаш пурсидагиаша ки чӣ ба ту мусулмон шудӣ, гуфтагӣ аст ки агар ман рафтори мусулмоноя мегирифтум, Қуръони Карима нахонда, ман мусулмония қабул намекардам. Я бы не принял ислам, если я бы смотрел рафтору кирдори ислом бародарои мусулмона мекардам, агар ман ислома қабул намекардам. Ҳамин сол вай Қуръона изучат карда мусулмоное ки рафтору кирдоршон мезебад мусулмонда дида ҳамун бародар мусулмония қабул кардага. Барои ҳамин ман мехоҳам як одамое биёя ки Тоҷикистона масалан ягон кас бинаям гӯя ки ин бачак тоҷикай. Не с презрением, а бо як дили кушод гап занада ки ҳамун бачак тоҷикай, молодецай гӯяд, ана ман ошава.